салом дӯстон. имрӯз мо дар мавзӯи саргузашти нафаре суҳбат мекунем, ки давоми моҳҳо дар уқёнуси Атлантика бе хӯроку об зиндагӣ кардааст. ҳоло шумо мефаҳмед, ки ин нафар муддати дуру дароз дар уқёнуси Атлантика бо кадом мушкилиҳо рӯбарӯ шудааст? оё ӯ то охир зиндаву саломат наҷот меёбад ё не? мавзӯъро то охир бо диққат тамошо кунед, шояд назари шумо ба зиндагиву неъматҳои дунё дигар шавад. соли 1982 марде бо номи Стив Калхан бо сабаби дур шудан аз мушкилиҳои зиндагӣ ба сафари тӯлонии обӣ мебарояд. сафари Стив аз ҷазираи Канара оғоз ёфта, бояд ки то ҷазираи Антигуа давом мекард. ин ҷавон якчанд рӯз пеш аз оилааш ҷудо шуда буд ва ин сафар бояд ки ӯро аз ғаму андӯҳ ва мушкилиҳои оилавӣ дур созад. тамоми сафари Стив ба даруни уқёнуси Атлантика мегузашт ва ин сафар бояд ки зиёда аз як моҳ давом кунад. хулоса 29 январи соли 1982 Стив Калхан бо киштие ки худаш сохта буд ба сафар мебарояд. масоҳат байни ҷазираи Канара ва ҷазираи Антигуа зиёда аз 6000 километрро ташкил медиҳад. ин аввалин сафари тӯлонии Стив набуд. то ин сафар Стив чандин маротиба ба сафарҳои дуру дарози обӣ баромадааст. яъне ки Стив Калхан баҳрчӣ ва дарёнаварди боtaҷриба аст. якум ҳафтаи сафар Стив худро бисёр хуб ҳис мекард ва боду ҳаво ҳам бениҳоят хуб буд. Стив дар чунин фазои хуб мусиқӣ гӯш мекард, ба варзиш машғул мешуд. хулоса ягон машғулияте барои худ меёфт. лекин баъди 7 рӯз вақте ки Стив аз ҷои сафараш 1500 километр дур шуда буд, ногаҳон боду ҳаво нохуб шуда, ҳаворо абри сиёҳе маҳкам карда буд. шамоли сахт мевазид. суръати шамол 30 километрро дар як соат ташкил медод. аз сабаби шамоли сахт оби уқёнус мавҷ мезад ва барои ҳаракати киштӣ халал мерасонид. лекин барои чунин дарёнаварди таҷрибадор ин як ҳолати муқаррарӣ буд, чунки Стив дар гузашта аз ин ҳолатҳои бадтарро дидааст. шаб шуд. боду ҳаво хуб нашуд. Стив бе ягон хавотирӣ ба ҳуҷраи хоб даромада хост ки хоб кунад. лекин ногаҳон чизе ба танаи киштӣ сахт зада, рӯйпӯши болои киштиро сурох мекунад. Стив намедонист ки бо киштӣ чӣ бархӯрд, аммо вақти фикр кардан надошт, чунки даруни киштӣ пур аз об шуда истода буд. дар муддати якчанд сония даруни киштӣ аз об пур шуда, оҳиста оҳиста ба таги об ғарқ мешуд. Стив дарк кард ки ӯ ҳамагӣ якчанд сония вақт дорад, то ба қайқи эҳтиётии худ расида, ӯро фаъол кунад. барои фаъол кардани қайқи эҳтиётӣ махсус тросе аст, ки баъди кашидани он трос қайқ фаъол шуда бо тарзи автоматикӣ дам мешавад. Стив он троси қайқро 1 маротиба, 2 маротиба, 3, 4, 5 маротиба кашид, аммо қайқи эҳтиётӣ фаъол намешуд. хушбахтона дар маротибаи шашум қайқ дам шуда ба болои об мебарояд. Стив парида ба даруни қайқи эҳтиётии худ савор мешавад ва фикр мекунад ки тамом, дар ҷои амн аст. вақте ки мехост троси қайқи эҳтиётиро аз танаи киштии ғарқшуда ҷудо кунад, ногаҳон дар фикри ӯ хаёли даҳшатоваре омад.
тамоми лавозимотҳои даркорӣ ва хӯроку обу асбобҳои эҳтиётӣ ки барои зинда мондани Стив муҳиманд, дар даруни киштии ғарқшуда мондааст. Стив бе он лавозимотҳои эҳтиётӣ ҳатто 2 рӯз зинда намемонад. Стив бояд ки ба даруни киштии ғарқшуда баргашта он лавозимотҳоро гирад. ин албатта барои ҳаёти ӯ бисёр хатарнок буд, аммо илоҷи дигар надошт. ё он лавозимотҳоро аз даруни киштии ғарқшуда мегирад, ё ин ки баъди якчанд рӯз аз ташнагиву гуруснагӣ ба ҳалокат мерасад. Стив барои гирифтани он лавозимотҳо ба даруни киштии ғарқшуда бармегардад. даруни киштӣ бисёр торик буд. Стив он лавозимотҳои даркориро бо дасташ кофта ёфта мегирад. вақте ки лавозимотҳоро бо худ гирифт ва хост ки аз даруни киштӣ зудтар ба берун барояд, ногаҳон дари даромаду баромади киштиро об маҳкам мекунад. Стив дар даруни киштии пур аз об дар монда ва бо киштии худ ғарқ мешуд. ӯ фикр кард ки агар бо ягон роҳ аз даруни киштӣ берун набарояд, баъди якчанд дақиқа бо эҳтимолияти 100% ба ҳалокат мерасад. ҳангоме ки Стив нафасгир шуда буд ва дигар нафаси худро дошта наметавонист, як мавҷи калони об киштиро зада ба дигар тараф мегардонад. дар ин ҳолат хушбахтона дари баромади киштӣ кушода шуда, Стив аз даруни киштии ғарқшуда ба берун мебарояд. то маргаш якчанд сония монда буд, лекин наҷот меёбад. Стив ба даруни қайиқи эҳтиётии худ савор шуда, чӣ хел таги об рафтани киштии худро назорат мекард. мавҷи об ва шамоли сахт қайиқи эҳтиётии Стивро ба ҳар тараф мепартофт. ин ҳолат бисёр ҳолати даҳшатнок ва барзами ин бениҳоят хунук буд. Стив метарсид ки аз сабаби хунукии зиёд то саҳар зинда намемонад. рӯзи якум. субҳ дамид. Стив ба гирду атроф нигоҳ мекард, аммо ягон чиз ба чашмаш намоён набуд. дар байни уқёнуси Атлантика ӯ танҳо монда буд. Стив ягон воситаи алоқа дар даст надошт. ӯ медонист ки ягон шахс ӯро намекобад, аз сабабе ки ба падару модару бародари худ гуфта буд ки тахминан баъди 2 моҳ бармегардад. Стив ҳисоб карда аниқ кард ки 1500 километр аз хушкӣ дур аст. ба харитаи баҳрӣ нигоҳ карда мебинад, аз хушкӣ дида роҳи баҳрӣ наздик аст. роҳи баҳрӣ яъне ҳамон ҷое ки киштиҳои мусофиркаш мегузаранд. масофа то роҳи баҳрӣ тахминан 500 километрро ташкил медод. барзами ин шамол ба ҳамон самт мевазид, яъне ки қайиқи Стивро вазиши шамол метавонад дар муддати 2 ҳафта то роҳи баҳрӣ бурда расонад. лекин дар ин ҷо боз як мушкилии дигар буд. захираи об ва хӯроки Стив ҳамагӣ барои 8 рӯз басандагӣ мекард. чӣ хеле ки шумо медонед, оби уқёнусро нӯшида намешавад, чунки бисёр шур аст. таҷҳизотҳои эҳтиётие ки Стив ҳангоми ғарқ шудани киштӣ бароварда буд, дар байни он таҷҳизотҳо дастгоҳе буд ки намаки обро ҷудо карда обро ширин мекард. аммо чӣ тавр истифода бурдани онро Стив намедонист. чӣ қадаре ки кӯшиш мекард то ба воситаи он дастгоҳ оби уқёнусро ширин карда нӯшад, аммо наметавонист. Стив зиёда аз 10 маротиба такрор ба такрор месанҷид, лекин дастгоҳи обтозакунак намаки обро ҷудо намекард.
шаби якум Стив фаҳмид, ки бо чунин шароит зинда намемонад. аз ҳамин сабаб номаи хайрбод ба оилаи худ навишт. рӯзи дуюм. ҷараёни об ва шамол ӯро ба самти роҳи баҳрӣ мебурд. чӣ хеле ки мо дар боло гуфта гузаштем, агар Стив то роҳи баҳрӣ рафта расад, шояд ягон киштии мусофиркаш ӯро наҷот медиҳад. ин ягона имконияти наҷот ёфтани Стив мебошад. захираи оби ӯ бениҳоят кам буд. Стив медонист, ки то расидан ба роҳи баҳрӣ тахминан 2 ҳафта вақт мегирад. аммо ӯ ҳамагӣ 3 литр об дошт. Стив обро сарфакорона истифода бурда, дар як шабонарӯз то 150 грамм обро кам кам менӯшид. бисьёр ташнагии сахт ӯро фаро гирифта буд. рӯзи сеюм, рӯзи чорум, рӯзи панҷум, рӯзи шашум. рӯзи ҳафтум. чӣ қадаре ки Стив захираи оби худро сарфакорона истифода бурд, аммо дар рӯзи ҳафтум оби ӯ куллан тамом шуд. ягона роҳи наҷоти Стив ин ба кор даровардани таҷҳизоти обтозакунак буд. лекин то ҳол чӣ гуна истифода бурдани онро Стив намедонист. барои фаҳмидани он ки ин таҷҳизот чӣ гуна обро тоза мекунад, Стив яке аз он таҷҳизотҳоро пора пора карда аз дарунаш нигоҳ мекунад, то ин ки чӣ гуна дуруст истифода бурдани онро фаҳмад. баъди пора кардан мебинад, ки барои дуруст кор кардани ин таҷҳизот ӯро хуб дам кардан дар кор. бо кӯшишу азоби зиёд Стив таҷҳизоти обтозакунакро ба кор медарорад. ин ҳолатро ӯ беҳтарин муваффақият дар ҳаёти худ ҳисобид. таҷҳизоти обтозакунак дар як шабонарӯз ҳамагӣ 500 грамм обро аз намак ҷудо мекард. ин миқдор об бениҳоят кам аст барои як одам дар як шабонарӯз. барзами ин ҳаво бисьёр гарм буд. хулоса кам ҳам ки бошад, мушкилии об ҳал шуда буд. лекин боз як мушкилии дигар пайдо мешавад. захираи хӯрок тамом шуд. Стив бисьёр гурусна ва беқувват шуда буд. ягон моҳӣ дар болои об намегашт, ки ӯро дошта истеъмол кунад. дӯстони азиз, давоми ин мавзӯъ дар видеои дигар пахш шудааст. ин зарбаи акулаи азимҷусае буд, ки ба қайқи Стив ҳуҷум кард. Стив бисьёр тарсида буд. муҳим нест, ки акула Стивро захмдор карда хӯрад. басанда аст, ки танҳо қайқи Стивро бо дандонҳояш газида сурох кунад.